марҳилаи ниҳоии додгоҳи олӣ шикояти кассатсионии Саидмаҳдихон Сатторов маъруф ба Шайх Темурро баррасӣ карда ҳукми 16 соли зиндон ва ҷарима дар ҳаҷми 60 000 сомониро бетағйир гузошт. дар ин бора ба хабаргузории озодагон Мавлудхон Салихов, вакили дифои Шайх Темур, хабар дода афзуд, ки суди олӣ дар ин қазия нуқта гузошт. қаблан Саидмаҳдихон Сатторов бо ирсоли як нома аз Эмомалӣ Раҳмон, раисҷумҳури Тоҷикистон, хостори расидагӣ ба қазия шуда буд. додгоҳи олии Тоҷикистон рӯзи 8 июл Саидмаҳдихон Сатторов маъруф ва Шайх Темурро дар дузанагӣ, таҳқири ҷасади фавтидаҳо, несту нобуд ё касиф кардани қабристон, тамаҷҷӯҳӣ ва чанд ҷинояти дигар муҷрим шинохт. исми Шайх Темур дар Тоҷикистон баъди он вирди забон шуд, ки шабакаи аввали телевизионии Давлати Шоми 6 феврали соли ҷорӣ филми мустанадеро бо номи «Ривояти Шайх Темур» намоиш дод. дар он аз мардумфиребиҳои Саидмаҳдихон Сатторов нақл мешуд. баъдан додгоҳи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бо дархости додситонии кул ӯро ба ҳабси пешакӣ гирифт ва 9 июни соли равон дар боздоштгоҳи номер 1 шаҳри Душанбе мурофиаи додгоҳии ӯ оғоз шуд.